ба муносибати таҷлили 32-юмин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав чорабинии бошукӯҳи ҳарбӣ ватандӯстӣ таҳти унвони ҳомиёни ватан доир гардид. иброз шуд ки артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо талошҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта марҳилаҳои ниҳоят вазинро тай кард ва имрӯз ба як сипари боэътимоди ватан инчунин таъминкунандаи амнияти кишвар мубаддал гаштааст. ин аст ки бо дарки баланди масъулият ва ифтихори ватандорӣ ҷавонони ҷисману рӯҳан ва солими мамлакат ҳамасола дар ду мавсим шомили артиши миллӣ гардида хизмати модарватанро содиқонаву сарбаландона аду менамоянд. воқеан ҳам сохтори артиши миллии кишварамон баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ бо як нерӯ анаму қудрату тавоноии худ дар минтақа ва дар сатҳи ҷаҳонӣ комилан фарқкунанда аст ва ҳамаи ин пешрафт дастовардҳо ва дигаргун шидани анамон қисмҳои низомӣ аз нигоҳи лавозимот ва таҷҳизотҳои сохтори низомӣ дар кишварамон дар воқеъ шаҳодати он аст ки ин соҳаи воқеан ҳам муҳим ин соҳаи воқеан ҳам муҳофизаткунандагони марзу буми кишвар сол ба сол ҳолат ва шароитҳо хубтару беҳтар мегардад. ба гуфтаи онҳо ин мактаби далерию шуҷоат дар баробари ҳимояи марзу бум ва манфиатҳои миллию давлатдорӣ ҳамчунин ба ҷавонон дарси бузурги ватандорӣ омӯхта онҳоро барои рӯзгори босаодату фаъолияти натиҷабахши ҳаёти гуногуни ҷомеа омода менамояд. ҳамчунин иброз гардид ки артиши миллӣ таъминкунандаи амнияти ҳар як сокини мамлакат буда фаъолияти ниҳодҳои қудратӣ тибқи дастуру ҳидоятҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хуб ба роҳ монда шудааст. дар чорабинии мазкур бо иштироки донишҷӯёни донишгоҳ намоиши машқҳои элементӣ, ҷанги танбатан, сафороӣ, қадамзании низомӣ, аршгузорӣ ба парчами миллӣ бо як маҳорати баланд пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд. дар идомаи тадбири имрӯза гуфта шуд ки маҳз роҳандозии гардидани ҳамин гуна чорабиниҳои ватандӯстона барои тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ҳифзи арзишҳои ватандорӣ, муҳофизати марзу буми меҳан, таҳкими ваҳдату истиқлолият ва дигар арзишҳои милливу давлатдорӣ нақши муҳим дорад. баргузор кардани чорабинии бошукӯҳ дар донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав гувоҳӣ аз он аст ки дар воқеъ имрӯз ҷавононе ки дар ин боргоҳи илму маърифат тарбия меёбанд дар воқеъ яке аз самт ва соҳаҳои тарбияи ин ҷавонон ин тарбия намудани онҳо барои муҳофизати ватани азизамон аст ва хушбахтона имрӯз дар донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав факултет ва ихтисосе фаъолият мекунад ки маҳз ҷавонону имрӯзи моро барои муҳофизат намудани ватани маҳбубамон дар оянда тарбия мекунад ва ин чорабинӣ дар як сатҳи бисёр ҳам воло ва бошукӯҳ баргузор гардид. дар қисмати фарҳангии чорабинии имрӯза дастаи ҳаваскорони леваканти назди донишгоҳ бо шеру суруд ва рақсу таронаҳои тараннумгари ватандорӣ, ҳифзи арзишҳои давлатдорӣ ва муқаддасоти миллӣ хотири иштирокчиёнро болида гардониданд.